ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахшт ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзон овори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои фурӯшӣ наву роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотчам дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзон навораса квартирае ки иҷора, яъне ки квартирант шунода мешавад дар Душанбе бо нархи арзон иҷора квартира ҳастаем ва ҳастаи хонаҳое ки роӣ кардан аз территорияи Душанбе, хонаи заминӣ, аз территорияи Ҳамадон, территорияи шаҳри Бохтар, Варзол, дӯстони азиз, территорияи Файзобод, территорияи Фархур, территорияи Ҳамадонӣ, дӯстони азиз, шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо Ҳисор ва Ҳадад ҳам ҳастаем. ва инчунин квартираҳои арзонам аз территорияи Душанбе ва яга аппарати барои кирпич бурори ҳаст, ки мақсад ки ҳар хел размер ва дӯстони азиз, мақсад ки ҳар гуна рекламаҳо ҳаст, ки роӣ кардан қабул кардем, пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 120 сомону 5 дирҳам навораса мегӯям марамат рафтем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи якуми фурӯшии мо ҳаст, дӯстон, ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомасур, каратогиски дада. дӯстони азиз, навхонаҳо аз роҳи Калон то хонара 3 километр роҳ ҳаст. ҷои беҳтарин хонаи дуошуна, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомасур, каратогиски д, навхонаҳо аз роҳи Калон 3 километр то хонара, яъне ки 3 километр болотар. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ ҳаст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтои хона хуб аст. хона яъне ки тоза ва озода, гирдванаш полни худ маҳкам аст, азиз, обсветам дорад. хоб хона мега срочна фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ, ки бо муомила ва савдои хуба дорад. нархи хона мега 300 000 мегӯем, бо савдо муомилаш мега дар назди хона. хоб якумаш рақамҳои WhatsApp, тоқа WhatsApp холӣ кор мекунад, якумаш рақамҳои Тисела, ахира 6022 WhatsApp дорам ва дуюмаш рақамҳои мегафони дастӣ шуд, ки наи 2647 рақамҳошо прамои кор мекунад. хоб ҷош ҷои хуба мега, дӯстони азиз, хай кадоме ки ягон маълумотша нафаҳмида бошед, шумо дар ин рақамҳошон занг занем, бо ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳам ва арзона мекунанд. хонаи навсохта ҳамаи шароитош муҳайё, мақсад ки ремонт пимомаш кардагӣ 100% аст. хоб нархи 300 000 сомонӣ, савдо муомилаш дар назди ами хона. хоб кадомтон ки мехарем бештар маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. аппарати фурӯшӣ аст, баъдро ки аппарати кирпич мебуровардагӣ аст, ки чанд намуд размера аппарати кирпич мебурори лоӣ аст, баъдро ки ҳамаш комплекта паштики навай мегад. 1 моҳ мегад истода бурдагӣ, дигар кор кардагӣ нест, пашти 1 моҳ мегад кор кардагӣ. хоб моторчаш, мақсад комплект, бочка, мочка, мақсад ки ленташ ҳамаш комплект аст. нарша мегад 43 000 сомон аст, бо савдо ҳам дорад, мегад қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, қариби панҷшанбе бозор. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои мегафон дастӣ прамои кор мекунад Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 52 WhatsApp дорад. аппарати ғишти мебурвардагӣ, ки мақсад лоӣ чанд намуд размер дорад, ки пашти мегад навай ай Узбекистон вардагам, ҳамаш қоидавия мегад, мақсад ки пашти 1 моҳ кор кардагӣ, дигар истода бурдагӣ нест. ин бу тарзи кор карданаш, бу тарзи мақсад сурат видеош ҳамаш ҳаст. 43 000 сомон аст, комплекта бо муомила дорад, ҳама чизаш мега ҳаст. хоб ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумото иловагӣ боша, дӯстони азиз, занг занем, бештар маълумотша гирем. бо мега срочна сум дар кора, бо арзон муомила мекунад, мегад мақсад ки пашти пачка. марамат бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки фақат навора то охираш тамошо кунед ва лайкотон фаромӯш накунед, навори моро дар WhatsApp мотон падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм квартираи иҷора. дӯстони азиз, квартираи иҷора аст, ки яъне ки дӯстони азиз, квартиран мешунонанд соҳибшон срочна. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, доми Мастирок, яъне ки Зарафшон. дӯстони азиз, духонага квартира аст, ки як хонаша мегад меспорим, як хонаш мақсад ки зайнита, мақсад ки ҳам чизои хушон мондагӣ аст. як хонаш яъне квартиран мешунанд, дар 17 ошона қарор дорад, квадраташ калон аст. дар дунёи хона мақсад ки газ, паз ҳам харид шуда аст, обсветчам аст. дӯстони азиз, хайр ремонтша сода барои зиндагӣ мешавад. хоб як моҳаш мега 1000 сомонӣ мега, ба муддати дароз мега супорида мешавад. дӯстони азиз, кадом тода агам хали квартира иҷора ки лозим бошад, прамои рақамҳои соҳибшунаи мисол 07 13 31 31 WhatsApp ҳам дора, прамои рақамҳошо кор мекунад. бо такрор мекунем, шаҳри Душанбе, доми Мастирок, Зарафшон. дӯстони азиз, духонага як хонаш, яъне ки мақсад ки чирои хушон мондага як хонаш холӣ аст. дар 17 ошона, мақсад ки дар боло аст.
хай нархаш 1000 сомон арзон аст. бо хай қатъи худшон занг мезанем, бо қатъишон мисол ки маслиҳат мекунем. чун аз промои рақамҳои соҳибшонай WhatsApp-ам ва промои кор мекунад. илтимос фақат одамоне ки иҷора мешудагӣ беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. бештар маълумотои пурра ва айнӣ аз рақамҳои пурра марҳаматон азиз, иҷора квартира срочна. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон срочна қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи Орионо. дӯстон азиз, яъне ки Орионо ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки Мир Саид Али Ҳамадонӣ. дӯстон азиз, срочнаи деҳаи Орионо 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардаги аст. дӯстон азиз, хонаҳо бо ғишти пухта ва нимаш бо ғишти масалан семенблокати аст, яъне ки ду қават кардаги аст. бо хитор маълумот ҷо мегирен. хоб қатиш мақсад падвалам дорад, боз калидори 8 метра дорад ки метавонед ки ва як хона кинед ки ягон чи дига баня мақсад ки ошхона дуруст аст. фақат болош мепӯшонед дар шикатор дар мақсад ки намехали дар трезаву шикатор намехали болош пӯшондан дига деворош бардоштагия гирди хона маҳкам бо хали гарошкам рехтаги аст. дӯстон азиз, ва инчунин дарахтони мевадиҳандаам дорад. бо пешхонаи хали проекти навесшам ҳаст. хоб дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. дӯстон азиз, хоб бо ғишти пухта ва бо суменгуло гуфтем, яъне ки барои зимистон мақсад ки хела гарм мешавад. хоб расходи бисёр кардаги мегӯяд соҳибшон. агар харидор яъне ки бошад бо 250 000 сомон муомилаи хубам карда метиҳем. хоб дар наздикиш мегӯяд наздик мактаб бозор ҳамаш қариба мегӯяд. ва инчунин дар инҷа обам аст, свеча метавонед ки гузаронед. яъне ки ҳамчӯ ҳаст. 250 000 сомон аст. якумаш Вавилон Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp дорам, марҳамат занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синон, яъне Гипраземда ва яъне Гарадок. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 35 квадрати метр. хоб ремонтош ремонтои беҳтарин дӯстон азиз, об свет самаш сай, ошхона баня калидор. хоб нархи квартира 275 000 сомонӣ аст. бо хай термис дига чишам дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Синон, Гипразем, яъне ва яъне Гарадок, яъне ба Гарадокда. хоб квартира хай мақсад ки квадраташ дуруш майда аст. як хонага 35 квадрат. нархаш 275 000 сомонӣ аст. бо хай қатиқчон муомила мекунад. рақамҳои соҳибшон Вавилон, марҳамат занг занед. ва инчунин агар шумо давомхали квартираи фурӯшии хонаи замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои мо барои реклама кардан 885 12 20 метавонед ки роӣ кунед. WhatsApp имо кор мекунад, метавонед роӣ кунед, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро дар WhatsApp имо дига читон силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар ҷамоати Муҳоҷиробод гуфтаги аст соҳибшон. ҷамоати Даркат, деҳаи Муҳоҷиробод. анахи маълумот 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардаги аст ки бо веранд азиз, як веранд дорад. дар дуруш баня, кухни, аловхона, баням дорад. яъне ки адилни ҳамхел чиҳом аст. баня адилни, кухни дорад азиз, аловхона, баня ҳаст. ва чунин якчанд намуд дарахтонам дорад. хона мегӯяд дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. не ки илтимос мегӯяд фақат одамони харидори аниқ мегӯяд занг зананд. 140 000 рақамошон аст. мегафон кадомтон мехарен бештар маълумотша гирен. ва дӯстон азиз, аз киҷое ки ба шумо хона, замин, квартира, мошин, чизе ки лозима дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст ки бо хонаи коробкаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хоб наздикӣ мақсад ки тарафи таксиҳои Хуҷанд гуфтаги аст, яъне ки аз дуни шаҳр Устарак, аз шоҳрои Калон мегӯяд 1 километр мегӯяд тарафи таксиҳои Хуҷанд. 5 сотиқ замин аст. дӯстон азиз, ки ду дар хонаи коробка дорад ки бо ғишти пухтай ва нархаш 100 000 сомонӣ аст. бо хайн рақамошон тисела кадомтон ки мехарен бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. ду подвал, ду дар хона дӯстон азиз, тарафи мақсад ки таксиҳои Хуҷанд. ҳамин хел маълумото соҳибшон пешкаш кардаги. хоб агар гиҷоша ки шумо нафаҳмида бошед, бо як бор дар ҳамин рақамошон занг занед, саволотона тендаи рақамошон бояд WhatsApp бошад. хоб одамони харидор ва нагуфтанам намо мошин, хона, замин, квартира, чизе ки набошад реклама мекунем. рақамҳо барои реклама кардан 885 12 20 яъне ки WhatsApp имо дорад. кадоми шумо чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат роӣ кунем, мо реклама видео мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Хоҷамард. дӯстон азиз, яъне ки аз марказ мегӯяд тақрибан 1 километр бо хахтон маълумотша мегирен.
5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳо хай почти тайёр ҳастанд. 4 дар хонаи обшӣ мега дӯстони азиз 5 сотиқ замин кати обсвет чам аст дӯстони азиз. нархаш мега 270 сомонӣ аст бо муомила савдо дошта. ноҳияи Файзовод, деҳаи Хоҷамард. خب رقمشون از TCL کدام شما که میخرین بیشتر معلومات از زنگ زده بگیرین و درخت پاره همه چی خود داشتم خیلی چو خانه نو بلوش پوشوندگی. بعد دوستان عزیز از کدام تریتوریا با شما خانه، زمین، کوارتیرا چیزی که لازم باشه در کامنت منویسین و در ویدیو آینده با شما گفتگوتون ویدیو کد البته پیشکش میکنیم. میگذاریم بر نهم کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه دوستان عزیز در پشتی هفتم دوستان دروازه کوربون افتاده است. خب دو خونگی دوستان عزیز که یک خونگی هم دو خونگی کدگیان مقصد کوادراتش مایده در سه ماشینه 35 کوادرات متر دومی 4 اوشون است در سیومش قرار دارد. خب دو خونگی دوستان عزیز خب اوبسویچ هم است ریمونتش هم ریمونتوی خوب است خیلی کلیدار بانی باشه بود در نور مقصد که اشاره کدگی است صاحبشون خونه همش پاد ابوی تیار است مقصد که همش ابویش زدگی است مقصد که با همه چیز چورش کتیه. خب نرخ کوارتیرا میگه 280,000 سومانی است با معامله خیلی میکنه قد صاحبشون و رقمشون است در پایین ویدیو کدام تو که میخریم بیشتر معلومات گیرین. و دوستان عزیز ما رکلام میکنیم خونه، زمین، کوارتیرا، ماشین چیزی که نباشه مرامت روی کنین. اگر شما خونه خراب باشه در کامنت ما نویسین از کجا با شما خونه، زمین، کوارتیرا لازم است ما ویدیو کدا پیشکش میکنیم. شما هم دستگیری کنین، لایکتون فراموش نکنین. همین سیلکه نواری ما رو در واتساپ، ایمو، تلگرام، تیک توک ماخذ حدیثش کنین و در کامنت فکر خودتون البته نویسین. میگذاریم بعد دهم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان قرار دارد در شهر حصار دهه مولانا جاری پایان. شهر حصار دهه مولانا جاری پایان همین خیلی معلومات توصیفشون پیشکش کردگان. 4 سوتیق زمین مساحت دارد که دو در خانه کردگی است که آب و سویت هست. خانه میگه در پیشی مسجد 5 وقته دوستان عزیز همین خیلی معلومات خیلی کدامی که از اون تریتوریا باشد خودش میدوند. 4 سوتیق زمین دو در خانه است آشخانه عدل دوستان عزیز خب اوبس چامنگا هست صاحبش نزدیک مسجد 5 وقته و نزدیک راهی کلان مکتب نزدیک است. خب نرخی که خانه میگه 210,000 سومانی است با خیلی معامله میشود دوستان عزیز و رقمشون است مگافون کدامش بود که معقوله که جوشه که نفهمیده باشین شما در رقمای صاحبشون زنگ چی سوال دارین ای صاحبشون پرسین. فقط به خاطر مهنت‌های ما یا لایکی به پول فراموش نکنید دوستان عزیز البته گذاری و فکر خودتون در کامنت نویسین و همین نواری ما رو در کدام سایت میتونید سیلکه نواری ما رو برای شما مقصدی پدیدساز کنید. میگذاریم با 11 خانه فروشی. دوستان عزیز خانه فروشی هستند که با نرخ ارزان از شهر حصار باید اگر سراغشون قرار دارد در شهر حصار خب در ارتباط میگن که شراره اوبشیم 3 سوتیق زمین مساحت دارد که دو در خانه کدگی است که یک خانهش کمتر ریمون کدگی است خیلی اوسش بو کاروبکا است بو خیلی معلومات چه میگیرین نرخش میگه 70,000 سومانی است بو خیلی قطعیشون معامله میکنین. شهر حصار خانه میگه در ارتباط یعنی که شراره دو در خانه دوستان عزیز خب 3 سوتیق زمین است مساحت زمینش خیلی مایده خیلی برای آدمانی که شرایطشون اگر همین خدر است مقصد که میتونن گیرن. خب رقمای صاحبشون است میگفتن نرخ خونه 70 تا بو میتونن معامله کدا قطعی همین صاحبشون خونه را ارزان کدا گیرین. خب دوستان عزیز چی رکلام داشته باشین مرامت روی کنین رقم ما برای رکلام کردن 885 12 20 برای رکلام کردن مرامت دوستان عزیز روی کنین و این بود نوار امروزی ما تا ویدیو آینده خدمت همه شما.